Ассалому алайкум, кулли подписчико, кулли дӯстдорони футболи тоҷик. Саломи гарми ҷӯшони мо аз шаҳри Душанбе. Дар каде ки ирӯза видеои мо ай кадом бозӣ мешавад, ин албатта бозии Истиқлол ва Алнаср аст. Омадем майдони Исмоил Сомонӣ, яъне бобои Исмоил Сомонӣ. Видеокунии мо ай ҳамин ҷа сар мекунем. Яъне бо мо бошед, дастгирия фаромӯш накунед ҳатман, барое ки мо мерем уҷа ҳатман ощущение болельщикора, волнаи болельщикора ҳамаша якта ба якта видео мекунем. Дар ҳамин видеоак мегузорем, шумо тамошо кунед. Ба ҳама тамошои хуб. Гуфтанам онум инҷа як ҷураи дига дорум. Ай Россия омадага и Салам алейкум. Холланд, Холланд, бигӯем меша прическаш ранги Холланда. Нет, не Холланд. Да, ну почти похож. Почти Холланд. Ба русӣ гап мезанад, да, камтар бахшиши ба русӣ гап мезанад. Да видеои дигам кадрош меояд и ҳаста ёда мақсад и ай Россия блогера ранги мо даъват кардем шо омадаем. Так что дастгирия фаромӯш накунед. Мо рафтем аз қафои видеокунӣ. Скажи хотя бы салом алейкум или Таджикистан ба пеш. Таджикистан ба пеш. Таджикистан ба пеш. Лапорта. Игрокои Алнаср. Якта ба якта ҳамаш ҳаминҷа. Ҷаноби Роналдо нест. Талиска. Welcome, Талиска. Дар меҳмонхонаи Ҳаёт Рейнҷерс қарор дорем. Марҳамат, футболбозони Алнаср тӯи меҳмонхона мешаванд. Якто ба якто инҷо филмбардорӣ дорем, яъне видео кардестем. Марҳамат, ҳама барои шумо, хусусан мане. Ҳабиби, welcome. Бози мехоҳем падарка дорем. Дӯстои мо аз Эрон овардаган. Инҷа да тренери Алнаср қати Роналду наушник хари гап задиста, наушник хари гап задиста, ки ира қабул мекуна ё не падаркаи қабул мекуна. Ина меҳмонои мо нишон тешон. Покажи, покажи. Ближе, ближе. Ҳолам интизорем, ки дар футболкаи Роналдо имзои тренери Алнасра гирифтем. Инҷо дорем имзои Талискоро дорем, Манеро дорем, Отаверо дорем инҷо. Яъне ки мурабби, яъне тренери Алнасра надорем. Инҷо дорем ин чандта имзоя. Ё шаб гирифта будем дар меҳмонхонаи Ҳаёт Рейнҷерс. Ҳозир иншоаллоҳ имзошам мегирем, бо видеошам мемонам. Tajikistan. Yes, fantastic. Sorry, I can't put. I can't put. I go with. Okay, thank you so much. Okay. This is for Cristiano Ronaldo. Ah, is it shirt to the Cristiano? Yeah, yeah. Thank you so much. Obrigada. Welcome. To Salam alaikum Tajikistan. Salam alaikum Tajikistan. Tajikistan. Salam alaikum Tajikistan. Вот Рустам Рахимов. Всё. Амадони Камолов. Алишер! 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 Акай Манучер! Боз бозӣ намекунем, не? Лапорт. Фофана. Ғариб. Отавия. О, шлапа дорад. Ай Макс, ай қафо мебурад. Талиска. Талиска. Ин як соат пеш ай бозӣ ай. Ина варзишгоҳ. Ҳоли пур нашида варзишгоҳ, лек ба фикрам ки пур мешавад. Мардум омасодиянд. Ҷои мо ҳе анамуҷа буд бо беҷикомон. Оз ман мегум 50 гол. Не яка, если что, яке аз админои Голтиҷи. Як чор сухани ба маънӣ барои футболи тоҷик. Хусусан Истиқлол. Голтиҷи орзу дорад ки ҳамин якумш ки футболи тоҷик ва дуюмш ки Истиқлол фақат пеш равад. Машаллоҳ. Мо тарафдори ҳамин твоем ки футболи мо пеш равад, шати командаам хелсоз бошад. Всё, хорошо, спасибо, брат. Алло. Пара слов про матч Алнас Истиқлол. Будет счет 2-2, я думаю, ничья. То есть 2-2, да? Да. Но гуфта намонум, ин бародаре ки ҳозир гап зад, и як блогери русай омадагай, бахшиш ки бо забони русӣ гап зад. Инаи футболистоям биромаданд. Футболбозои Истиқлол. Дар ҳақиқат ҷашни футболай имрӯз дар Душанбе шаҳр. Ина игрокҳои Алнасрам тамринкунӣ биромаданд. Хай овози мардума дидеян шумо, ира ба видео кардан передат кардан намешавад. Ҳоли секторҳои холӣ ҳастанд, уҷа чандташ холиай. Ина иҷам камакак холӣ ҳастай. Лек бояд пур шавад. Имрӯз ҳам футбол аст, ҳам ид аст барои мардуми Душанбе шаҳр. Ай болельщико пурсон мешем, хусусан болельщико ай Самарқанд омадиянд. Дирӯз маълумотҳо буданд ки чандта блогерҳои хориҷиам омаданд, хусусан мардуми оддиам омадаганд. Ай Самарқанд Ӯзбекистон боз пурсон мешем. Бахшиш бо забони русӣ ҳарф мезанем. Салом алейкум. Как тебя зовут? Мухаммад Азиз. Откуда ты приехал? Машаллах. Смотри, ты за кого болеешь? Алнас? Почему не Истиқлол? Ладно, скажи, пожалуйста, например, шот. Например, шот. Какой шот будет? Польза Истиқлола? Польза Истиқлола. Обещаем, польза Истиқлола. Спасибо. Добро пожаловать в Таджикистан. Мо интервью ҳам мардум мегирем. Гуфтам инҷа бобои барфи, бобои барфи хурдака кад пайдо кардем, мехоҳем бо ин суҳбат кунем инҷо. Номи чи аст? Ассалому алайкум. Юсуфҷон. Машаллоҳ. Мегӯяд ки имрӯз дастаи Истиқлол Истиқлол бабай! Истиқлол. Алнас ни, Роналду ни? Не, не, Шумо имрӯз бобои барфӣ шудед? Бобои барфӣ дӯст медоред? Истиқлол? Истиқлол. Ба пеш. Ба пеш. Мо пурсидана ҷустуҷӯя болельщико давом дорем. Инҷо як тағоя вохӯрдем, ҳатман айнам бигем. Абдулҳамид, хуш омадед ба марказӣ. Бигӯед ки имрӯз ба дастаи Истиқлол мухлис мекунед ё ин ки дастаи Алнас? Истиқлол. Яъне ки Роналдо не, Садио Мане не. Яъне дӯстдоштатарин футболбози шумо Криштиану Роналдо. Саломат бошед. Муҳтарам подписчико, тамошобинони муҳтарам, мо аз он ҷое ки аз хулосаҳои мардума видеогирӣ кардем, омадем ҷои худ, яъне футбол вот-вот гуфти русо начинается. Уже стадион пур шидак, яъне варзишгоҳ пур шидак. Чӣ гум, дар ҳақиқат иди футболай. Тамошо мекунем, аз қафои футбол мешем, ҳатман он кадре ки гол мешавад ё ки моментҳо хуб мешавад, мегузорам барои шумо тамошо кунед. И дақиқаи 45 минут тамом шид. Ина варзишгоҳ гола дидаам охи. Судья я чанд минут добавка кард қисми якумда. Ина болельщик, яъне мухлисо пуранд. Кам тарагано пешакоя ку намҷа мондага тамом дига. Ина хитун ашушени мухлисоро тамошо кунед. Хулоса бармегардем қисми дуюмда. Ин шӯхиҳо ҳама дар перерыви бозиай. Иҷа навбати моам мебия ҳатман. Баъди ҳамин кадр метавонед тамошо кунед. Бо забони русия ҳатман хай русча тамошо мекунед ба. На оператори Пари Лайф ё акай Умедҷон. Ин кас бошад главаи Гол ТЖ. Today, right now, it is the интернациональный блог of Paris Life, выпуск, 3-й сезон. Хорошо, перепутал, да? В общем, товарищ наш из Лондона специально приехал. Лондон из-за Capital of Great Britain, все, что я помню. Вот, приехал посмотреть специально этот исторический матч. Салам, Рустам, как ты? Отлично, все хорошо. Как долетел, как доехал? Очень тяжело, потому что у меня пересадка была через Ташкент, и с Ташкента 12 часов шел на такси. Я еле-еле успел на это. Супер! Коль уж ты вот через столько трудностей пройдя, доехал до нас. Расскажи-ка нам свои впечатления. Вообще, ты доволен? Ну, пока что атмосфера довольна. Футболом тоже в первый тайм один тоже из Истиклала, тоже довольный. То, что еще доволен, что мой друг Алишер Джалилов забил гол. Но он недоволен, что Cristiano. Это просто нет эмоций, чтобы передать через камеру. Вот, друзья, очень многие недовольны. Но, это, Рустам, также и к тебе обращаюсь, и к остальным. Ребята, ну не приехал человек, ну наши-то играют, давайте наших поддерживать. Да? Что вы все пришли чисто из-за дяди Криша, что ли? А? Что за нарушение? Это самое. Иди сюда, сюда иди. Давай там склейку сделаем. Давай. Слушай, как думаешь, твое мнение, почему все легионеры, в том числе Садио Мане, Талиска, Лапорт, почему они все сидят на банке? Ну, это, конечно, зависит от тренера, конечно, главного тренера. У нас это искусственный газон стадион. Я думаю, большинство это легионеры, которые играли в Европе, они не играли на такой поле. Я знаю, что Садио Мане, именно Садио Мане на искусственном поле не играл. Вот, свой коллега начинал, тоже не играл на такой поле. То, что вчера сказал главный тренер Алмаз, причина Криштиану, что не приехал. Газон получается? Ну понятно, теперь вот теперь-то концы с концами свелись, все сошлось, из-за травы не приехал. Да, наверное. Ну, это мое мнение, что за травой. Могли ж траву нормальную посадить? Не могли. Ну, надеемся, что вот следующий стадион у нас будет нормальный стадион и будет, конечно, у нас будет столичная команда, то есть хорошая команда, и будем продолжаться болеть за Нижний. Супер. И такой еще вопрос. Вот если по 10-бальной шкале, да, насколько сегодняшний матч соответствует международному уровню? Ты же все-таки бывал на матчах в Лондоне, да? Да, вот, скажем, вот если брать английскую премьер-лигу и сегодняшний матч, сегодняшний. Из 10, можно сказать, 5 можно. Ты смотри, поскупился. Ты все, олондонился по полной программе. Давай 10. Бор барака, 9. Бор барака. 6 не поставлю. 9. 9. 9, говорю. 9 я забираю. 9 я забираю. Все, выключай камеру. Парилаев, не договорились. Аммо меравем қисми дуюмда. Истиқлол бозия сар кард. Не, ака Алишери мо боша. Угловой мебардора. Дақиқаи 47 минут 48 сар мешава. Тамошо мекунем угловоя. Комар! Просто атмосфера бомба. Дар ҳақиқат. Афсайд ака Алишер. Мо иҷа одам бисёре, рости гап, у пари полера силёнка карданда камтар танқисӣ мекашем. Ина бозиам ба ҳамин тамом шуд. Мардум ҳама баромада рафтесиям. Истиқлол Ал-Наср 1-1. Беҳтарин натиҷа, бовар кунед. Чемпиони Арабистони Саудӣ қатӣ, чемпиони Эрон қатӣ, чемпиони Қатар қатӣ ничия кардан, бовар кунед, пешравиай. Бо мо бошед, дастгирро фаромӯш накунед, мо аз қафои видеои оянда.